бародарои азиз, касоне ки хоҳиши гузаштани границаро доранд метавонанд аз ин компанияи бародармон истифода баранд. Салом алейкум подписчикои канали Мошинбозори ба номи Қарбонов. Мана автомашинаи ВАЗ-21 Нива. И краскаам заводскоиш боша ё ремонка ай. Заводской краскаш. Ҳамаша. Ман ҳамаи тарафҳои машина нағз ба навор мегирам. Мана Ниваи соли 2018 ай. Ниваи соли 2018. Всё машини хушро. Ман ҳамаи тарафҳои машина нағз ба навор мегирам. Ниваи нав. Мана тарафи чапаш. Мана Ниваи соли 2018. Состояние Нива нав. Нива ҳамин рӯзои наздикӣ да ай Россия. Чи ша элак салон шаят бора бигирем. ҳамин рӯзои наздикӣ да ин Нива ай давлати Россия омадия. Мана рулавои система мана пробег нағз шумо аҳамият битин. Мана торпеда раздатка чиё передоко ҳама 100% кор мекунад не. Мана полик скамейкои пеш чхоло состояние мошин нав хушро. Кудо дажон акс суҳбат кунем. Ком солай? 2018. 100,000 мегем бо муомила мекунем зан мизанам. Ҳуҷҷатош 1 сола ҳуҷҷат дорад. 1 сола ҳуҷҷат дорад. Мотораш 1.6 инжектор. Чанд сум? 100,000. Қизи харидорӣ кунам боз бо гап мезанем. муомила мешавад. номери телефон 118 118 71 29 10. 71 29 10. Саломат бош, занг мезананд, муомила кунем, иншоалло харидорӣ мекунем. Ҷип Корандо. Ҷип Корандо. Мана як апашка бисёр хоҳиш кард. Ай вилояти Бадахшон. Ҷип Корандо. Ҷип Корандо. Ман хоҳиши ҳамун хатара ба инобат гирифтем. Мана ҷип Корандо. Мана ба навор мегирам. Бинки ҳамун апаи мо харидорӣ кунем. Ҷип Корандо. Хоб дарш кушода якай мамашаро. Мана салони ҷип. Рулавои система. Салонда чӣ шай? Конденсионер, магнитофон ҳама кор мекунад. Ҳамаш аста не? Мана торпеда рулавои система. Мана скамейкои пеш. Скамейкои пеш барои дар. Скамейкои арки. Нағз аҳамият битен. Состояние ҷип нест. Ака ком солай ҳамин ҷип? 2001 солаш. Ҳуҷҷатош
حجتش بود چی دیگه объёми мотор 5 سیلندر به توربو 5 سیلندری به توربو خب گاز بنزین نه ям дизелай و газ заводской خودش هم دیزل هم که یگون переделка کردیم краскай заводской краскай خودش چند سوم 40 میگم با معامله میکنیم 40,000 قضیه خریداری کنم معامله میشه خب نمر تلفن 985 985 اوپل دوتی من برادر با بزرگی دیگه خرید برای سالده ما آورده است بخوریش خودشون من تنویر میگیرم خود ماشین ها یکی اوپل دوتی اوپل اوپل دوتی درک شده سالن ماشینه اوپل دوتی состояние салон скамейковый عقیب خوب پیش Кудо даржон коми пускай. Випуски 99 сол ата. Хоб випуски 99 ҳуҷҷатош. Ҳа? Ҳуҷҷатош. Ҳуҷҷатҳо солона ата. Як сол ҳуҷҷат. Як сол ҳуҷҷат. Моторш Моторш як 6 простой ата. ҳар шаш простой. Газ, бензин. Газ бензин ата. Ҳар душ. Чанд сом? Ака 25 мегум бо савдо мешавад. 25000 боз муомила. Муомила худ мешавад. Номери телефон. Номер телефон 918 53 54 67 раҳмат саломат автомашинаи тико хуб мана тико барои фурӯш ба бозори деҳаи қармошаҳид ворид шудааст додарам мана тарафҳои ҳами машина ба навор фиристодам ҳама тарафҳои мошина мо ба навор мегирем бача миёй ба пешура миём амолиёмам набдӣ миём салон шаяк ба навор мегирем мана салони тико рулавои мана система тарфида ҳозир ма як салона хушрӯ ҳозир боз як дақиқа ма ҳозир тамом кунем и тарафора чақчақ мекунем хуб хубиё акрам суҳбат чӣ хуб кавом солай Номер декабр як сола документ. як сола документ газ бензин Газ бензин газ таблетка. Моторшкам. Машин Южная Корея запакинен. Южный Корея. Да, зормегун акабо. Муомила мешавад. 13000 боз муомила мешавад. Номери телефон. Номер телефон ам 985 99 78 79. Раҳмат саломат бош занг мезанам муомила кунед. 015 додарам барои савдо ба бозори деҳаи қармошаҳид омадааст. хоҳиш кардам ки ба навор гирен ина ма ба навор мегирам 015
طرفای ماشینا بنابر میگیرم دو درجون میباشید در شیلای دو در نول 15 ماشینوی راسیسکی خوب میباشید سالون شاید ببینید خوب тарпеда рулавои 99 را загин переделка охя хоб мана скаминкуш скаминку яқиб иш хоб ку додарҷон кому випускаи 2002 хоб буҷатош Bucad надорам, я техпаспорт дорад тамом. Газ, бензин? Gaz, benzin ardış. Ardış. Motor injektör. Motor injektör. Чанд сом? 10,000 песен бу габизан. Хоб боз муомила мешавад. 10,000 боз муомила мешавад. Номери телефон 988 988 36 36 38 38 62. 62. Раҳмат, саломат бош. Занг мезанам, муомила кунем. Иншоллоҳ харидорӣ мекунем. Opel Хаҷибек. ин бародар барои фурӯш ба бозори деҳаи Қадлоншаҳӣ омадааст. ҳурмат тарафҳои мошина нағз ба навор мегирад. чор балон каму беш краскаҳо рафтагӣ мошинча состояниш бад не ҳамаи тарафҳои мошина нағз ба навор меорад. кудо дарҷон ком солай 96. хоб соли 96 ҳуҷҷатҳо Ҳуҷҷатош домо дора ҳардош. мотораш 1.6 простор. Алё, газ бензин газ бензин. Ова, чанд сум 24 бо савдо мешавад. 24 боз Майли хоб. номери телефон 185 185 27 91 91 27 91 91. раҳмат саломат бош занг мезананд муомила кунем иншоллоҳ харидорӣ мекунем.